ассалому алайкум бинандагони радиои озодӣ. оиди имрӯза мавзӯъ ки барои чи исматулло асадулло абдуллозодаро ки собиқ раиси фурудгоҳи ҷумҳурии тоҷикистон барои аз худ кардани 1 миллиарду 245 сомонӣ гунаҳкор дониста шуда буд ва дастгир карда шуда буд ва тибқи моддаи 245 кодекси ҷиноятӣ қисми 4 ва моддаи 340 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон айб эълон карда шуда буд. Бо пардохт кардани қисми аз зарар, гӯё ки 10-20% зарари расонида шудааш аз ҷавобгарӣ озод карда шуд ва нисбаташ ҷазо дар намуди нарафтан аз манзили истиқоматӣ татбиқ карда шуд. барои он ки ин шахс аз рӯе ки маълумоти ман дорам робитаи наздик бо оилаи эмомалӣ раҳмон дорад, оилааш, завҷааш ва робитаи хешу таборӣ доранд. ино бинобар ҳамин сабаб аз ҷавобгарӣ озод карданд ва яке аз системае ки эмомалӣ раҳмон ҳамин кора амалӣ кард, ман шахсан мегӯям ки барои фикри мардума дига самт бурдан дар давлати гӯё ки ман айна хешу худамро ҳам дастгир мекунам, яке ҳамун бояд резонанс ҳамун чи медод бия холи сиёсӣ кор мекард, холи сиёсӣ кор накард, бинобар ҳамин боз пас озод кард. агар гирем агар раҷабалӣ одинаев раиси умед 88 вайро ҳам барои азходкунӣ зиндон карда буданд, барои чи озод намекунанд. Зайд Саид барои чи ҳамаи моликатиша гирифтанд, яъне ба ҳисоби давлат гузаронданд, барои чи озод намекунанд. ё агар гирем Иззат Амона барои намедонам 100 сомон ё 120 сомон гирифтанд, зиндонӣ карданд. ё далери Эмомалӣ Завқибек Саид Аминӣ напардохтани андоз гуфта ҳатто ҳамхе моддаҳои монда ҳукм бароварданд. барои чи инсоне ки 1 миллиард тақрибан 1.5 миллиард сомонӣ медузад аз ҷавобгарӣ. вай робитаи хешу таборӣ дорад. вақте ки инсон бо роҳбари давлат робитаи хешу таборӣ дорад, вайро ба вай ягон қонуни ҷумҳурии тоҷикистон амал намекунад. ба наздикони эмомалӣ раҳмон, фарзандаш, домодҳош, духтарҳош, наздикош, набераҳош, хешу таборои худаш, хешу таборои оилааш, ягон қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон амал татбиқ карда намешавад. зеро ки чунин давлат сохтааст. барои ҳамин мо мехоҳем ки нисбати ҳама бояд адолат барқарор бошад, нисбати ҳама қонун баробар амалӣ карда шавад. фикри ман оиди ҳамин чиз ҳамин аст. асосан коррупсия дар ҳудуди ҳамун хешу табор сохта шуда, идоракунии давлат дар низоми коррупсионии оилавӣ реша мегирад, манча мегирад. чунин сохта шудааст. зинда бошед, саломат бошед.